ислом анварзода муовини пешини додситори ноҳияи фирдавсии душанбе ва писари туҷири шинохта Анвар Қурбонов ки қаблан бо сабаби набуданаш дар кишвар парвандаи ҷиноӣ нисбат ба ӯ боздошта шуда буд, дар Душанбе пайдо шудааст. моҳи августи соли 2020 дар садамаи мошини ӯ овозхони тоҷик Баҳром Ғафурӣ ҷон бохт. ба гуфтаи баъзе аз дӯстонаш, ислом анварзода тақрибан 1 сол дар Русия буд ва нав ба кишвар баргаштааст. дар наворе ки рӯзи 14 сентябр дастрасӣ радиои озодӣ шуд, як шахси монанд ба ислом анварзода дар дукони фурӯши телефонҳо нисбат ба духтаре бадрафторӣ мекунад. ӯ аз мӯи сари духтар дошта ба пешу пас тела медиҳад ва бо ҳамон тарз аз дохили дукон ба берун мебарад. чанде аз шоҳидон ва шахсе ки наворо сабт кардааст ба радиоозодӣ гуфтанд, ҳодиса 2 сентябр рух дода, ислом анварзода духтарро дар берун низ латукуб мекунад. талошҳои мо барои ёфтани анварзода ва наздиконаш то ин дам бенатиҷа буд. дар навор лаҳзаи латукуб дида намешавад, вале дида мешавад ки дасти чапи ислом анварзода дар бараш овехтааст ва танҳо бо дасти рост мӯи сари духтарро мекашад. духтар ба ин муқобилат нишон намедиҳад. пештар пизишкон гуфта буданд дасти чапи муовини собиқ доститонро буриданд ва аз чанд ҷои пояш низ ҷарроҳӣ шудааст. шоҳидон гуфтанд вазъи саломатии ӯ хуб ба назар мерасид. дар раёсати корҳои дохилии шаҳри Душанбе дар суҳбате ба радиои озодӣ гуфтанд ки дар бораи ин ҳодиса касе ба онҳо шикоят накардааст. радиои озодӣ шахсияти духтарро маълум кард, аммо бо далели ахлоқӣ аз он ном намебарад. ӯ дар суҳбат бо радиои озодӣ гуфт нисбат ба ин мард ҳеҷ шикоят надорад. ӯ дар тамоси хаттӣ латукуб шуданашро рад кард ва гуфт, бо ман тақрибан 10 рӯзи пеш дар Донбичат як ҳодиса рух дода буд. шавҳаршавандаам омада маро ба хона бурд. бе иҷозат ба берун баромада будам. нисбат ба касе даво надорам, ба такрор мегуфт ин духтари ҷавон. ин дар ҳолест ки нисбат ба ислом анварзода парвандаи ҷиноӣ вуҷуд дорад. вай бар асоси қисми 4 моддаи 212 кодекси ҷиноӣ, яъне садамае ки боис ба маҷруҳ ба ҳалокати одамон шудааст, муттаҳам мегардад. дӯстони кулли Тоҷикистон қаблан гуфта буд ки тафтиши парвандаи ислом анварзода аз 10 октябри соли 2020 бинобар дар ҳолати бемории вазнин қарор доштан бар асоси сархати 3 қисми 1 моддаи 230 кодекси мурофиавии ҷиноятии Тоҷикистон боздошта шудааст. ин банди кодекс дар ҳоле татбиқ мешавад ки бе ҳузури айбдоршаванда давом додани тафтиш ғайриимкон аст. дар Додистони кулли Тоҷикистон тавзеҳ надоданд ки ҳоло ин парванда дубора тафтиш мешавад ё не. садамае ки дар он Баҳром Ғафурӣ, сарояндаи эстрадаи тоҷик ҳалок шуд, сару садо барпо кард ва ҳаводоронаш хостори муҷозоти гуногборони ҳодиса шуданд, вале бо гузашти 1 сол ҷузъиёти дигаре аз ин парванда равшан нашудааст.